О як даста гулум дараи Файзободае, ҷон Файзободае. Ой мурғи дили ман ҳамеша дар фарёдае. О ёрум иҷа боша, суҳбатом ободае, суҳбатом ободае. Оча, э оча. Я чӣ пурсум? Ҳами алкаш чи ай? Алкаш? Бача, ман намедонам, ра мотата пурс. Куҷода отам? Ота ка там мурғо чахчах кастиам поёнда. А, пеши ҳилода? Оҳо. Майли, раҳмат. Дан дан дара дан ра дан дара дан ра дан дара дин ра дин дара дин. Эй, ина охи дар куҷое ки ам бача биёя, я борами мурғоро нигоҳ куна, ки пишак мишак э бук гумша пиш пиш ая э ура биятша сир бикунӣ, бо дигариш дар бари ӯ рост пиш гумша уср. Ин танои девол на сафед. Назен, созен. Сози, бачам. Чикор кардисен? Инами ба тани ту ман навиштам, чуҷора қалаврӣ кардестам, ки пишакона ғираша. Динаму дом дода будум чонам. О, дина дина куҷо ӯ имрӯз куҷо охи? Не, мо бисёрдар додум, ки то ин рӯзу бубурам. Э ота, я сувол дорум шумода. Ҳами алкаш чи ай? Алкаш? О. Ҳами одами арақхӯра алкаш мегӯям. Ака, ай куҷо бифаҳмем, ки ҳамон одам арақ хӯрдигай ё алкишай? Ака, ту мехоҳӣ бифаҳмӣ, ки одами арақхӯр чӣ хеле ай, а? О. Ози ман тура мефаҳмонам, бачам. Чӣ хел бифаҳмонам ман тура? О, анаву шашта столбара дидӣ? О, ана. Столба? Анаму шашта устолбара одами арақхӯр 12та мебина, бачам. Во! Э ота, уҷа я столбай ку? Чо занак, додам, додам та. 100 сумаш басай ту бак. Бисёр мекунӣ инҷа. Ман рафтам. Ассалому алайкум, дадаҷон. И ваалайкум, нас хоб карда хестед ме? Ташаккур, Шери дада, дада. Шери дада. Ана, нигаҳ кун, вай корҳои ман гуфтара кардӣ, а ту? Кардем, дадаҷон. Вай бошкоро обба пур кун, фаҳмидӣ? Тамом. Бо ихели номаш чӣ, гӯш кун. Лаббай. Мактаб ба албатта рав. Ман муаллимат мана ҳамин ба овард, фаҳмидӣ? Тамом, тамом, дадаҷон. Саъдӣ кани, Саъдӣ? Бердам, ноз мебӣ. Гап зан дарвозара. Дадаҷон, як 200 сум медодед. 200 сум? Майли, Дилшод ҷони бача, Дилшод ҷон, майлаш, майлаш. Майлаш. Майла. Э, раҳмат, дадаҷон. Гӯш кун, ама корҳои гуфтагӣ якун, фаҳмидӣ? Майлаш. Роҳи сафед, дадаҷон. Нағз рафта биёед. Раҳмат, раҳмат. Дадаҷон, Э, духтари дада, духтари дада. сумкатон мондааст. Э, духтарам ба гардам, э, ина ана сумкаҳо овар. Қандо таза. Имрӯз донишгоҳ мерӣ? Албатта. Дадаҷон, Хоб, лаббай. мадам я 300 сомон медодед? 300 сум? Майли, духтари дада, майли. А, майлаш, майлаш. Хоб, 300 сум. Мана Рухшон ҷони дада, мана. Раҳмат, дадаҷон. Э, майлаш, донишгоҳот ба нағз хон, духтарам. Э, дадаҷон, шумо рафтесед? А, рафтесам. Роҳи сафед. На, майли, раҳмат, дадаҷон. Дадаҷон, Лаббай. мадам як 500 сомон тиен. Чӣ? 500 сомон тие. 500 сум? О. Э, гӯш кун. Ҳами ҳами ту чӣ гап шудагӣ? А? Очат аз саҳар мама 100 сум те, ани додарат 200 сум, вай хоҳарат 300 сум. Ту мебиёи сари мама 500 мегӯӣ? Чӣ гап худаш? Фаҳмон я бор мама? Дадаҷон, Имрӯз Зодрӯзи шумо, дадаҷон, ҳамун пула тие. Азизам, рости гап, ҳамин шуморо дар истгоҳ дидам, ин ҳусни ҷамоли шумо ба ман ошиқ шудам, бовар мекунед? Тавба кардаме, тавба кардаме. И духтаре ки хушрӯ би, э, дига одам набуд ҳамонро биёве. Агар шумо хоҳед, ман ба шумо аз осмон ситора канда меорам. Майлаш. Кай меоред? Вақте ки шаб шавад, ситора пайдо шавад, ман албатта ба шумо ситора меорам. Гиред. Э, Ака, тинҷай? Як мардак ҳамуҷа, як мардак ҳамуҷа хӯрок хӯрду, ҳамин ҳуҷҷатоша бечора монда рафт. Ман ҳамин қабур омадам, гуфтум, наёфтам. Вая агар омада монад, гап занед, ки Сабурҷон ном як мардак ҳамин шумо ҳамин қадар коф наёфт, ҳамин ҳуҷҷатоя гирифт, гуфта. Бародар, ира баре ҷош намоне. Чӣ ба? Ин менюай. Хоб, майлаш. Эй, поли касали ку. Ассалому алайкум. Сози, тинҷи? Хеле дӯсти азизам. Нағз, раҳмат. Короназай. Худоро Чо шукр. кади ти хеле як як бора Исфандиёр Э, ҷон? бовар кунем, оператсия кардем. Як ҳафта шид. Ине. Грижа оператсия, ду грижа оператсия кардем. Э. Эй, хай меша. Хай, худо раҳмат кунад. Саломат бош. Э, кай омадаи Москва? Эй, мебахш. Худо шифо диҳад, та гуфтани. Сози дига, тинҷи? Нағз, раҳмат. Инам як се рӯз чид омадана. Рости гап, ҳами та гузаштам. Ака, ҳар фақат чихе буду хе. Ҳами хати мегузаштем, дарс мерафтем. Ҳар думо фақат медаромадем, аввал ҳами хонаи шумо як чи мехӯрдам, ба мерафтам. Гуфтам, ҳами ҳамкурс мая хабар гирам. Э, раҳмат, э, ҷон. Корот соз, саломатӣ. Нағз, раҳмат. Ман нафаҳмидам, хе, як чанд қашиди? Як ҳафта шид, Дилшоҷон. Бо як тане ду та оператсия кардам, э. Во! Дугоника. О, Яъне ки дугоника. о, дуголика. Я аз ин тараф, я аз он О, тараф. аз тарафи чап Аз ин рост. тараф, аз он тараф. О, э, Хай саломат бош. насиба. Аз сари фарзанди одам ҳарчи ояд, бигзарад. Хай, худо шифо диҳад. Ҳар ячи ҳамиай. Э, ту афта би, Дилшоҷон, э. Ин афта намуда би, и чашма би, и раҳгардира би. Кати ҳамихе занако чихе мардако зиндагӣ мекунанд. Хай, бачара безебша дидум, а духтара безебша надидам. И ту афта би, Дилшод. Кира? Ту як калакаш айҷа, и ту афти, и духтара би, и безебира би. Инами? И би, ту ина би. Эй. Э, биё, бас ка, ки бародар, ами одама хафа кардӣ. Мардак боре мехезам, мерам, ака, зих кардӣ. Барои чӣ? Хай, квай оилаи май, ака, зан май. Ами нав як ҷое омадем, гуфтум, ҳамиҷада беса гози ма, гуфтум, як ҳамкурс дорум, ҳавои хабар мегирем, мехезем, мерем. Хафа кардем, охи, бародар. Э, Хезем, охи, ма э, хезем, охи, бахшиш, бародар, Дилшоҷон, мехезем. бахшиш. Э, ба худо мехезем. 100 агар- бор бахшиш, 100 бор бахшиш. Хато кардам, э, хато кардам, бахшиш, ман хато кардам. Не, ҷура, ту хато накардӣ. Ман вақте шуда хато кардум, ки ҳамун занака гирифтум.